ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Три доченьки. Шод аз он ҳастам ки моро дастгирӣ мекунед, ҳар видеои моро тамошо мекунед ва умед дорам ки дар оянда низ шумо ҳам хеле фаъол мемонед. дар навбати худ боша ман кӯшиш мекунам дархостҳои шуморо ба навор гирифта пешниҳод гардонам. анамин намуд туфлию босоножкои прозрачни дархости яке аз подписчикони мо буд. ино нархошон аз 150 сомон сар мешавад то 280 сомона. марҳамат бинед. касоне ки мехоҳанд омада харидорӣ кунед, дар корвон фурӯхта мешава. якум дарвоза тарафи пажарка якум ряда ҳамин чизо ҳаст. ҳамин намуд босоножкаву туфлиё фурӯхта мешава. имсол ино мода шудагианд, барои аму ба ман нависта буданд ки ҳамин чизоро агар бошад дар корвон ба навор гирифта ба мо нишон диҳед. марҳамат тамошо кунед, бинед. анами хел бисёрам хушрӯ буданд, размерашон ҳаст. чизи дигаре ки хоҳиш карда буданд, анамин паплинои 50 сомонаро нишон доданд. и паплинои 50 сомона ғавсакай аз ин да тунукош бо ҳастай 40 сомон. ана ино бошад бо сифаташ нақстаракан. ҳамаям ино 3 метрш 50 сомон. и видеоша боша ма аз корвон тарафи анами пажарка дарвозаи нулевой якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. дӯстони азиз, дар инҷа бисёр нуқтаҳои савдо аст ки ба фурӯш анамихе паплинои 50 сомона ва 40 сомона машғул ҳастанд. шумо бемалол метавонед омада бинед аз наздик ва пайдо кунед ҳамин чизоро, агар барои харидан ё ин ки фурӯхтан харидорӣ кардан хоҳед. бинед чӣ қадар гулҳои ҳархела новинка омадагӣ ҳаст. ма хостам ба шумо нишон дидим. ин намудора мешава мисол курта карда мешава. тунуки баъди реша нестанд. ана 40 сомонош бошад ва ё тунукан. якчанд видео пеш унорам пешниҳод кардагӣ будам. ина бинед инамуча. ино гулмайда. иноям ҳамаш 50 сомона 3 метрш. дӯстони азиз, ёдовар мешавам ки нархи 3 метрша дар назар дорам. ҳамин рақамҳои ватсапе ки дар рӯи экран дида истодаед, шумо метавонед ба ҳамин рақамҳо нависед. дар ҳамин рақамҳо мо агар ки доставка хоҳед, доставка дорем ба Русия. ана ин намудо бо дигар херангош буд, ози тамом шудагӣ ҳастай меоя. тигро ҳаст, тигрои ҳархела. ино тигр аз мода намерава. хулоса агар барои фурӯш гирифтан хоҳед духтаро, метавонед ки бемалол харида аз анамин ранго дар фурӯш гузоред. бинед, хостам ҳар якташа бо нишон диҳам барои шумо, то ин ки гулша пурратар дида ва баъдан интихоб намоед. на марҳамат. ана паласатуёшам ҳастай. и дигар нуқтаи савдоя дӯстони азиз, ҳамун ряде ки ман ози номбар кардам, дигар нуқтаи савдошай. инош инам хеле бо гуло доранд. ана инош боша бинед фиолетовый розовиш. и ранги ваяй ранги гулои доингай, нусхои доинг. ана гулмайда бо ҳаст. нусхаи атласира бинед. и ранги грязнорозовиш. бинед чӣ ғавсак метова. паплинои нағзан дар ҳақиқатам. ҳамин сифати 50 сомонаш дӯстони азиз, ҳангоме ки харидорӣ мекунед, ҳамин чиза аҳамият диҳед ки мисол барои 5 сомон ё ин ки 10 сомон шояд ки сифати дигарша шумо харидорӣ мекунед. барои ҳавай ҳангоми харидорӣ хушрӯ бинед. баъзан баъди хелае ки ҳамин гулое ки ҳаст, ҳамино шояд 5 сомон ё ин ки 10 сомон арзонтар ёбед. ҳамин гулай вале аллакай сифаташ дигарай. чӣ хеле ки медонед, ҳамин паплино ҳамаш ино бори хитоянд ва хитой вақте ки молша меброра, аллакай аз анамин як нусха чанд сорт меброя. мисол якташ 5 сом арзона, якташ 10 сом арзона, як дигараш, вале сифатошон фарқ мекунанд. ҳамин намудое ки бинед ҳози ман нишон додистам 50 сомоно сангчои оригинал катиоро додагиянд. мумкин ки бозорда 75 бошад нархаш. 75 сомон.
сангошкати мефурӯшанд. Ай хел бесанги набинед. Панҷусуми сифатҳои хуб метавонед омада бинед. Хитон касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, касоне ки дур аз ватан ҳастед, агар хоҳед дархост кунед, мо равон мекунем. Агар ки хешу табор ё ин ки каси дигар дошта бошед то ин ки барои шумо равон кунанд, пас марҳамат, чӣ хеле ки нав гуфтам, тарафи пажарка 012 якум ряд ҳанамин паплино фурӯхта мешава. Нархҳои оптумуш дариҷа бисёра. Имсол ҳамин паплинои оптум хулас. Анами тигршам хушрӯ горошек ҳаст. Касоне ки ранги горошка, гули горошка нағз мебинанд, марҳамат. Ана инаш боша гули ваяй доингай тёмно-синий. Ана боч сиёҳ ҳаст. Иноям ҳамаш 3 метруш 50 сомон. Дӯстони азиз, ёдовар мешавам. аз ана ин гулмайдо бошад, чанд ранг дорад. Ана вай розовый кабуд бо ҳаст. аз ана ин платьяда беҳад хушрӯ меброя. бинед ялака дига нуқтаи савдояй, вале ҳамон ряде ки ма гуфтам, ҳамон рядай. ана бинед иям нусхаи доингай. дӯстони азиз, аҳамиятиед бисёрам нағз харидорӣ мекунанд ин намудора ҳангоме ки шумо барои фурӯш мебаред ва барои тӯй низ мепурсанд. 40 сомонашам ҳаст, тамошобинони азиз, вале сифати нағзтараш инай ки мисол ина метавонанд ки барои хонада пӯшидан курта дузонанд. набинед полосати гули майда, рангаш коричневӣ, ранги нусхаи туркӣ метова. бо ҳаст гулмайда. рости ҳар рӯз ино борошон гуногунай. шояд ки ҳамин гуле ки интихоб мекунед пага омада ҳамин чиза намеёвед, вале шумо дигар гулша пайдо мекунед. анамин сифатай. танҳо ки чӣ хеле ки гуфтам, дариҷа оптумай, тез борошон тамом мешава, тез гулои нав ба нав меоя. фиолетовиам хушрӯ бинед рангаш. як чизи дигар хостам ба шумо фаҳмонам, дӯстони азиз. анамин намуд доингози ду вай бромадай, ду сорт бромадай. анаи сорти якумшай ҳами гула. бинед санги дизайнер дора. сорти якумаш ин нархи фурӯшуш ба фикрам 170 сомон, 180 сомонай. ана инаш боша сорти дуюмшай. узард сорти якумаш буд. инаи сорти дуюмшай. қафоша бинед камакаги ин фарқ дора. тунуктараи ин, вале зардуш ғафсай, паплини ғафсай. ҳардуш як гул доранд. рангои ям хелеам ҳаст, мисол ба якдигараш монандшам ҳаст.